салом алейкум дӯстони назарин, саломатиё хубай духтаро нигоҳ кунед. пеши апай Ҳанифа омадем. Куртои фасон доран ҳозир та охири наворо тамошо кунед. Ҳамаша нишон метем. Марҳамат 150 сомон. Ина фасониша бинед. Ё бо курта почая на? Курта почаан духтаро нигоҳ кунед чанд та расветкай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қаторҷои апай Ҳанифа мо духтаро. Мара хамошона мемонам касе да доставка дар кора нависен доставкатон мекунан. Ира бинен охи бо дигар рангшай пешакша хеле кокетка кадаган хушру метова. Варадник барин аҷоибот кати почошон тайёрак. 150 сомон духтаги тайёр духтаро. Марҳамат нависен баъд анаи нав омадай стойка варадник бо нигоҳ кунед духтаро вай дора кори дастӣ дора диден то 56-58 размер доштай ина бо расветкаҳош мана расветкаҳои хушру. Ассалому алейкум занҳои азиз, ман Ситора Юсупова аз закреплёни бриллиантиви директори ширкати Фаберлик ҳамаи шумо занҳоро ба кор ба командаи худам даъват мекунам. барои шумо чунин тӯҳфаҳои қиматбаҳо харидорӣ кардаам. барои он нафароне ки ба унвони директорӣ мерасанд ангуштарини тилло тӯҳфа мекунам. бинед чӣ хеле зебо. барои он нафароне ки ба унвони серебрини директорӣ мерасанд дастмонаи тилло тӯҳфа мекунам. барои он нафароне ки бриллиантиви директори ширкати Фаберлик мешаванд дар командаи ман набори бриллиантиви тӯҳфа мекунам. инҷо клончик ва гӯшвори бриллиантдор ҳаст ки ҳамроҳи худ документ дорад, яъне паспорт дорад. барои он нафароне ки нав корро оғоз мекунанд чунин тӯҳфаҳои лозима барои хона мондагием. марҳамат дар WhatsApp барои кор нависед, муфассалтар маълумот гиред. дора 150 сомон. Стойка варадник ҳозир бисёриё пурсидестиян. Марҳамат размеро ҳастай бори новинкай курта почай нархи беҳтарина 150 сомон. ана баъдан бо ҳастай анаи модело ина кори дастӣ дора бо ҳамхе ороиш кардагия остинош остинакушам нишонтем. иёям 150 сомон курта почаян паплинакои доинги тозаян духтаро ина маникен да биненда чӣ хелай 150 сомон курта поча. хулас биёен духтаро ай пеш бо як бор тамошо кунед боварӣ дорум мақбултон мешава. инаи куртошонам ҳамхел 150 сомона. мана кадомеша ки мегирен духтарако 150 сомонӣ. рақамошон ҳаст бо агар дар навор хушру надиден нависен сурат мепартоян интихоб кунен. мана ина минора ҳамаша 150 сомонӣ кардагиам барои шумо духтаро. успед кунен биёен чӣ тавре гуфтум дар навор надида бошен хушру метавонед нависен сурат мепартоянтона ба ҳазур интихоб кунен. 150 сомона ҳозир бисёр доранд то охира тамошо кунен баъд ана инош хушру новинка пешакошона бинед чӣ хеле утюг фасон кардагӣ. ана баъд инаи модело курта почаян 150 сомон. аз ино чанд таяя курта поча 150 сомон. инаи куртарам бисёр мепурсанд. ина нигоҳ кунед 150 сомон. ина кадомеша ки мегирен духтаро 150 сомонӣ. моделои беҳтарин бо нархи хуб. инаиш бо платьяи духтара ира бинен чӣ платьяошам фасон 150 сомон. курта поча платья чизе ки диден ҳозир ҳамаша 150 сомонӣ кардагиан. ина нигоҳ кунен ишам бо фасонака ишам 150 сомон. хулас куртои фасона 150 сомон кардагиан. ина миёяма ина глои ипекам духтаро 150 сомонай. марамат кадомеш дар корай бо пешакошон замокати будай диден кадом расветка дар корай кадом модел дар корай скриншот карда равон кунед доставкатон мекунанд. ана баъд бо ҳаст якчанд модели дига. мана иёям ҳамхел и курта почая 150 сомон. мана иш платья 150 сомон. ҳамаи ҳамино 150 сомонӣ. ана иё чанд сомон бори новинка ё бораи нав муромадия хушрӯе ҳаст духтаро ипек итальянкай 280 сомон. марамат пешакшам бинен чӣ хушрӯ кардагия ина расветкош ва ишиқа хушрӯае. мана духтаро материалш итальянкои оригиналай ина пешакош ҳамхе оро додаштагиай духтарако 150 сомонӣ. мана кадомеш дар кор мешавад скриншот карда равон кунен доставка доранд размеро ҳамаш ҳастай. ана баъдан бо ҳаст инаи модело ипеко ё чандан ина ино ипекои оригиналай духтаро нархшон
380 сомон. ва духтаро бовар мекунед ҳамино 600 сомон будана. ҳозир бошад 3 расветка дора, 4 расветка дора, 300 чанд 380 сомон. Ина бо биёен хутон як бор бинен купра ипекай оригинало паплинине оригинал ипек худаш ина нархаш 380 сомон. ҳатман омада айпеш бо хутон тамошо кунен. боварӣ дорум махқултон мешава. размеро ҳамаш ҳастай. ина бинен бо чихе модели фасонакай. ана баъд бо куртои хушрӯ. иё чанд сомон? ино алакай ипек итальянка ам духтаро. ипек доинг арзон шай, ипек итальянка диим шай, баъд ана ипек купра боша, ипекои оригиналан. хулас 280 сомон инами модело. мана бинен чихе хушрӯвай. глипекшам ҳаст. ана иям ҳам хел. иям итальянка материалаш 280. ино итальянка духтаро. качестваш беҳад нағзай. мана духтаги тайёр 280 сомони. стилаш аму турецкий киртабарин духтагай. ранги унаму 1000 чанд сомон. хулас ина бинен 280 сомон оригинало. чӣ тавре диден дар навор аз ами 150 сомон сар шид нархои куртошон. ина баъд ини двойко. иям анаму ипекои купрои оригиналай двойка. 6 та расветка дора нархаш. расветкои хушрӯ доран. 580 сомонай. танада аҷоибота ина бисёриё спорт стила нағз мебинен ина. инам хеле стилора бисёриё нағз мебинен 550 сомондам метиам диден чихе расветкои фасон доран. сабуки хушрӯвай ипеки оригинал. ана инчунин рубашка курта рубашкаҳо ҳастай. ина хеле двойкаҳо. иё чанд сомон? 180 сомон. ина ёра бинен лёнай материалошон лёнай 180 сомон. чандта расветка дора размеро ҳастай. баъд бо ина двойка двойкои хушрӯ доран. иё чанди? ина инами двойкора ҳамаша 180 сомонӣ кардан. ина тигрошона бинен чиқа фасона тигракои фасон ё ҳамаш 180 сомон. хулас духтаракои хушрӯ омада айпеш бо борошона як бор тамошо кунед. ин боло чанд мияд? 180 сомон. у двойкашам 180 ва ям 180. ана баъд ҳаст платьё. платьё чанда? ина вечерни платьё ҳастай 280 сомонӣ. хулас ина ипекора диден духтаро 280 сомон ҳамаш. ина ипекои оригинал итальянка 280 сомон. ана инамуд ана гил 220 сомон. мана нигоҳ кунен. иям фасонай материалаш итальянкаяй. иваяй доингай духтаро 220 сомон. расветкош ина бинен коричневию савз баъд инаи расветка. хулас расветка бисёр дора. нависен шона бо суратошона мепартоян интихоб кунен. духтаракои азиз агар дар навор кадомеша хушрӯ дидан натавонистен метавонен нависеншона ба ҳазур бо хушрӯ карда сурат мепартоян интихоб кунед доставкатон мекунанд. як бор дигар такрор мекунем. бозори корвон тарафи тилобозор 7 дарвоза 3 қатор ҷои апаи ҳанифамо. марҳамат биёен бо айпеш бинен. анаи двойкора бинен духтарако миу миу ҳози мода шидагай. ҳама аз ами вай гирифтестай бренд паплинакам бинен чихе хушрӯ 200 сомон. марҳамат чандта расветка дора дар кор бошад нависен дара ва как шумода доставка мекунанд ё ки биёен айпеш бинен. размеро ҳамаш ҳастай бори новинкаяй. хушрӯ местатанада ина маладёшка бисёриё мепурсани стилора. марҳамат апаи ҳанифамо дорад нависен ё ин ки биёен айпеш бинен.